тамошобинони азиз, бо ҳаст яктам хеле дивани фасон ҳамроҳи оynаш 4000 сомон нархш. ҳозир бо рақамҳои савдогарам мемонам. Шумо метавонед занг зада хутон гап занон кунед барои мисол арзон шида нашиданаш, вале беҳад бинед чӣ қафош калонай. Тумбочкаош худашда дивана часпидагиай. Аз як дақиқа ман наздиктар мерам, баъд аёҷа бо шумода нишон метам. На марҳамат дӯстони азиз. Инҷода ҳамхе рақамҳои савдогар миллион 4000 сомон. Ана ин бошад оинаи ҳамон дивани 4000. Оинашам калон хушро. Диван оина 4000 сомон. И яки диванои намун 13000 14000 сомоно яйда. Наборои 13000 14000 сомона. Ҷада ҳастай бо анам хел комплект. Диванаш, тумбочкаҳош ва инчунин шифонерашо тарафда оинаш. Шифонераш купеяй. Видед шкаф купеяй. Ина вайш диванаш. Хушроак евро стил чиста. На рақамҳои савдогар. Нархаш навистагӣ нестай, вале анами рақамода занг занед. Нарша бо шумода мефаҳмона худи савдогар. Он чизое ки нархошон ҳаст мо нишон метиҳем.